дар саридораи геология аз бештар шудани таваҷҷӯҳ ба истихроҷи маъдан дар тоҷикистон хабар доданд, вале Илҳомҷон Ои Муҳаммадзода, раиси ин ниҳод, дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, шурӯъи корҳои омӯзишӣ аз сӯи ширкатҳо тартиби хос дорад ва вақт мехоҳад. 68 та супориши геологӣ, яъне ки дар 6 моҳаи аввали соли 2026 дода шудааст. ин мансабдори тоҷик дақиқ шарҳ надод, ки кадом ширкатҳо дар ин муддат ба омӯзишу истихроҷи маъданҳо дар Тоҷикистон фаро гирифта шуданд. Як намояндаи ин ниҳод, ки нахост номаш зикр шавад, афзуд, муроҷиати ширкатҳо нисбат ба 6 моҳаи соли гузашта 20% зиёд шуда, таваҷҷӯҳи бештар ба истихроҷи сурма ва тиллост. сурмаро дар соҳаи энержии барқароршаванда, аз ҷумла дар истеҳсоли батареяҳои офтобӣ ва ҳамчунин мошинҳои ҳарбӣ ҳам ба кор мебаранд. раиси саридораи геология ҳарчанд омори истихроҷи маъданҳоро ба салоҳияти вазорати саноат гузошт, аз чанд ширкату кон ном гирифт. аз ҷониби ширкатҳои чинӣ ва амрикоӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, танҳо аз ҷониби ширкати SA Minerals ба корҳои истихроҷӣ дар кони нуқраи якҷилва амалӣ карда мешавад ва дигар аст ин ширкати муштарак аст, ширкати рушди Хайту Энержи, ин ба омӯзиши яъне ки маъдани литий машғул ҳастем. ин ширкати муштарак аст ва дар маҷмӯъ он иҷозатномаҳое ки аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ дода шудааст, дар маҷмӯъ ҳамаи ширкатҳои ватанӣ ҳастанд ва баъзан ширкатҳое ҳаст, ин ширкатҳои муштарак ҳастанд. истихроҷи маъдан як бахши муҳими иқтисоди Тоҷикистон аст, вале ба назари мақомот рушди ин бахш бе сармоягузории хориҷӣ мушкил аст. баъзе аз иқтисоддонҳое, ки радиои Озодӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат шуд, аз он нигаронанд, ки Душанбе дар ин соҳа низ бештар пойбанди як ё ду кишвар мондааст. ишораи онҳо ба ҳузури густурдаи ширкатҳои чинӣ дар бахши истихроҷи сарватҳои табиии Тоҷикистон аст. дар ҳоли ҳозир калонтарин конҳои истихроҷи маъдан дар кишвар, аз ҷумла конҳои тилло ва нуқра, дар ихтиёри ширкатҳои чин аст. раисҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 7 июл дар ноҳияи айнии вилояти Суғд корхонаи металлургии сурмаро ба истифода дод, ки марбут ба ширкати Талко Голд аст. ҳарчанд мақомот ошкоро намегӯянд, бахше аз самияҳои ширкати Талко Голд аз соҳибкорони чин нест ва дар рӯзи 7 июл дар канори раисҷумҳури Тоҷикистон баъзе аз мутахассисони чинӣ ҳам дида шуданд. дар саридораи геологияи Тоҷикистон аз гуфтани саҳми ширкатҳои хориҷӣ дар истихроҷи маъдан худдорӣ намуданд.